тамошои филмҳои 18+ ё ин ки порнозависимост метавонад сабаби хиёнат шавад? Бале, метавонад. Чӣ гуна? вақте ки мард зиёд ба тамошои чунин филмҳо машғул мешавад, оҳиста оҳиста дар мағзи сари он мард тасвире аз оиладорӣ бо ҳамсар, аз муносибат бо ҳамсар, ҳамхобагӣ бо ҳамсар иваз мешавад. яъне ки ин мард мехоҳад ки дар зиндагии воқеишам бояд ки мисли он филм бошад. яъне он филмҳое ки мардо тамошо мекунанд, агар ки хабар надошта бошанд, яъне як филми 20-30 дақиқае ки шумо тамошо мекунед ё ки 5-7 минуте ки шумо тамошо мекунед, вайро яъне актёрҳо бозӣ мекунанд он ролҳоро. хоб онро рӯзи дароз унҷа режиссёр аст, унҷа камераҳои профессионалӣ аст ки ҳама онро гӯем ки сабт мекунанд, ба навор мегиранд ва вақте ки мегузоранд шумо фикр мекунед ки ин як воқеият аст. ин воқеият нест. ва вақте ки нигоҳ мекунанд ба ҳамсар, албатта ки ҳамсар актриса нест. ҳамсар зане аст ки хаста мешавад, нороҳат мешавад, бемор мешавад, ба тарбияи фарзандон машғул аст, хизмати падару модари шавҳарро мекунад. яъне ки хеле кору бори зиёд дорад. ва чун мағзи сари ин мард одат кардагӣ ҳаст, дигар аз муносибатҳои оилавӣ воқеае ки бо ҳамсар ҳаст, дигар он қадар лаззате ки вай аз тамошои ин филмҳо мегирад, дигар гирифта наметавонад ва кӯшиш мекунад ки ҳаминро дар дигар занҳо пайдо кунад ва барои ҳамин ба занаш хиёнат мекунад. вале камбудӣ танҳо дар зан нест. камбудӣ дар он одате аст ки имрӯз барои шумо ба як беморӣ табдил шудагӣ аст. бале, яъне вобастагӣ аз филмҳои 18+ ин беморие аст ки бояд ки тавобат шавад бо равоншинос, бо секс. дар комментарие нависед шумо чӣ фикр доред. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.